Салом алейкум. Мо давом медиҳем дарсҳои физикаро ва мегузарем ба машқи 201. Аллакай мо навистагӣ ҳастем дар ин ҷо. Хуб бинед, кадом модда гармиро аз ҳама бадтар мегузаронад? Гармигузаронии камтарин дорад. Яъне ки бинед, металл овардааст. Хуб, металл медонем ки ин аз ҳама гармигузаронии баландро онҳо доранд ва пашм гармигузаронии пашм хело кам мебошад ва аз об низ кам аст ва аз чӯби хушк низ кам аст назар ба металл. Вале бояд гуфт ки аз ҳама камтарин ин пашм дорад, чунки дар фасли зимистон мо чизҳои пашмиро ба бар мекунем барои он ки гармии ҳарорати баданро ба берун надиҳем ва хунукиро низ аз берун ба бадани худ нагузорем ки таъсир кунад. Хуб, хунукӣ берун ба мо. Ва аз ин сабаб мо чиро мегирем? Ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 202. Кадом муҳит гармиро хело бад мегузаронад? Дар ин ҷо оварда шуда ҳастанд якчанд вариантҳо: ҳаво, об, плазма ва вакуум. Бинед ки агар молекулаҳо набошанд, яъне ки муҳит агар набошад, гармӣ хело ҳам бад мегузарад. Хуб, агар бинед ки байни тирезаҳо масалан ҳаворо мемонанд, агар хуб бошад, агар вакуумро монанд, агар яъне ки вакуум бошад агар байни ду тиреза ҳам, гармӣ хело ҳам суст мегузарад. Ва дар ин саволи 202 ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. Яъне ки барои гузарондани гармӣ муҳит лозим аст ва дар вакуум ягон хел муҳит нест, медонем. Хуб, мегузарем ба машқи 203. Дар расм графики хунукшавии об тасвир ёфтааст. Дар 5 дақиқаи аввал об чанд дараҷа хунук шуд? Агар ин графикро мо бинем, об то 20 градус хунук мешавад ва ҳарорати об аллакай баъд аз 5 дақиқа як хел мемонад, яъне ки тағйир намеёбад ҳарорати об. Хуб, ва дар ин ҷо агар аз 100 мо 20-ро тарк кунем, ин мешавад ҳамагӣ 80. Хуб, дар машқи 203 мо варианти Б-ро интихоб мекунем, яъне ки ба 80 градус дар 5 дақиқаи аввал чӣ шуд? Хунук шуд. Мизу чӯбин бо пояҳои металлӣ дар даруни хона ҷойгир аст. Ҳангоми даст расондан ба миз ҳис мешавад ки пояҳои металлии миз нисбат ба чӯб хунуктаранд. Сабаб дар чист? Сабаб дар он аст ки металл гармиро хуб мегузаронад назар ба дигар моддаҳо, ба дигар ашёҳо метавонем гуфта. Хуб, варианти ҳарорати металл назар ба чӯб камтар аст. На. Гармиғунҷоиши пояҳои металлӣ назар ба чӯб камтар аст. На, туғрӣ намегиранд. Гап дар бораи гармиғунҷоиш намеравад, гап дар бораи гармигузаронӣ меравад. Молекулаҳои металл назар ба молекулаҳои чӯб тезтар ҳаракат мекунанд. На, металл назар ба чӯб гармиро хуб мегузаронад. Хуб, варианти Д-ро интихоб мекунем. Яъне ки аз ҳама хубтар металл чӣ кор мекунад? Гармиро хуб мегузаронад. Машқи 205. Дар расм графики вобастагии тағйирёбии ҳарорати об аз вақт тасвир ёфтааст. Дар 6 дақиқа аз оғози гармкунӣ ҳарорати об чанд дараҷа баланд шуд? Яъне ки аз 6 дақиқа гуфта шудааст. Хуб, дар 6 дақиқа бошад агар ҳарорат ба 100 градус баробар мешавад ва дар ин ҷо агар мо аз 120-ро тарк кунем, мемонад 80 градус. Ва ба 80 градус чӣ кор кардааст? Ҳарорати об дар 6 дақиқаи аввал баланд шудааст. Яъне ки дар машқи 205 мо варианти Б-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 206. Дар машқи 206 гуфта шудааст ки бозии футбол дар рӯзи тобистон ҳангоми 40 градус будани ҳарорати ҳаво оғоз шуд. Ҳангоми бозӣ энергияи дохилии организми футболбозон аз кадом ҳисоб тағйир меёбад? Яъне ки агар энергияи дохили организм гуфта шуда бошад, аз кадом ҳисоб тағйир меёбад? Хуб, бинед ки мо чунин қонунро дорем, яъне ки
U баробари дельта U ҷамъи А ин дар теорияи мо ҳаст. Хуб, ва дар ин ҷо нигоҳ кунед, ки агар мо дельта U-ро ёбем, дельта U баробар мешавад ба Q минус А, яъне ки аз гармии қабулшуда ва кори иҷрошуда, хуб, энергияи мо чӣ кор мекунад? Тағйир меёбад. Яъне ки энергияи дохилӣ дар ин ҷо гуфта шудааст аз ҳисоби камшавии фишори ҳаво, на фақат аз ҳисоби мубодилаи гармӣ, на аз ҳисоби иҷрои кор ва мубодилаи гармӣ. Ин ҷавоб хело ҳам муфид аст, чунки мубодилаи гармиро метавонем бо Q ишорат кунем, хуб, ва корро бо А. Фақат аз ҳисоби иҷрои кор на. Ва дар ин ҷо мешавад ҷавоб С, яъне ки аз ҳисоби мубодилаи гармӣ Q ва аз ҳисоби иҷрои кор. Мегузарем ба машқи 207. дар расм графики хунукшавии об тасвир ёфтааст. Фосилаи вақтеро нишон диҳед, ки дар он об тезтар хунук шудааст. Яъне ки агар бисёр бошад, агар нигоҳ кунед наклон, яъне ки поёнфурӯӣ чӣ қадар зуд бошад, агар назар ба ин порча, хуб бинед поёнфурӯи ин порча назар ба ин порча камтар мебошад. Ва мо метавонем гуфта, ки аз ҳарорати 100 то ҳарорати 20 градус, аз 0 дақиқа то 5 дақиқа ҳарорати оби мо тезтар хунук шудааст. Яъне ки поёнфурӯии ин ҳарорат зуд мебошад, яъне ки тезтар мебошад назар ба ин порча. Ин порча дар давоми 5 дақиқаи дигар ҳамагӣ ба 10 градус чӣ кор кардааст? Ҳарораташро фаровардааст. Ва аз ин сабаб мо ҷавоби аз 0 то 5 дақиқаро бо шумо интихоб мекунем ва ин ҷавоби А мебошад. ҷавоби Аро мегирем. Мегузарем ба машқи 208. Хуб, масофаи байни Замин ва Офтоб ба ҳисоби миёна 15 зарби 10 дараҷаи 10 метр мебошад. Дар чанд вақт гармии афкандаи офтоб ба сатҳи Замин мерасад? Суръати афканишотро 3 зарби 10 дараҷаи 8 метр тақсими сония қабул кунед. Яъне ки ба мо дода шудааст масофаи байни Замину Офтоб ин аст баробари 15 зарби 10 дараҷаи 10 метр. Хуб, ва боз чӣ дода шудааст? Суръати афканишоти нури офтоб баробар мешавад, яъне ки суръаташ 10 дараҷаи 8 метр тақсими сония. Ва гуфта шудааст, ки дар чанд вақт мерасад, яъне ки бояд мо ба ҳамроҳи шумо Т-ро ёбем. Мо медонем, ки Т баробар аст ба S тақсими V, ва ё аз V меёбем ин формуларо. Ва зуд мегзорем ва ҳал мекунем. 15 зарб мешавад ба 10 дараҷаи 10 ва тақсими V 3 зарби 10 дараҷаи 8. Хуб, 15-ро ба 3 тақсим кунем, агар мемонад чанд? 5 ва мешавад 5 зарби 10 дараҷаи чанд? Нигоҳ кунед, вақте ки ба мо 10 дараҷаи 10 бошад тақсими 10 дараҷаи 8 баробар мекунем. Нигоҳ кунед, ки асосҳо якхелаанд. Асосҳо якхела мебошанд. Мо як асосро менависем ва дар тақсим бошад, агар мо чӣ кор мекунем? Дараҷаҳоро таҳ мекунем. Мешавад 10 дараҷаи 10 минуси 10 дар дараҷаи 8. Хуб, 10 мешавад ва 2 дар ин ҷо мемонад. Аз 10 2-ро мегирем, 2 ва 10 дар дараҷаи 2 ин мешавад 100. Хуб, 100-ро дар ин ҷо менависем ва 5 зарби 100 ин мешавад 500 сония. Хуб, ин ҳамаш буд дар чӣ? Дар системаи Си. Ва ҷавоби Аро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем, яъне ки дар ин ҷо ҷавоби А дода шудааст 500 сония. Агар нигоҳ кунед, агар зарб бошад, агар ин математика шуд, агар зарб бошад, агар 10 дар дараҷаи 10 агар зарб мешуд, 10 дар дараҷаи 8 инҳо ҷамъ мешуданд. 10 дар дараҷаи 10 ҷамъи 8 мешуд ва ин мешуд 10 дар дараҷаи 18 агар зарб мешуд. Агар тақсим бошад, агар мо чӣ кор мекунем? Минус мекунем. Хуб, мегузарем ба машқи 209. Ба машқи 209 ду ҷисми сахти якхелаи А ва Б-ро, ки ҳарораташон гуногун аст,
болои ҳамдигар гузоштаанд. Дар расми сетазди ҷойгиршавии ҷисмҳо тасвир ёфтааст, дар кадом ҳолат гармӣ аз ҷисми А ба ҷисми Б мегузарад. В общем, детский сад. Бояд шумо ҷавобашро дар коммент нависед. Мегузарем ба машқи 210. плюс мемонам. Хуб, ва машқи 210. Талабагон оби дар пробирка бударо бо шӯлаи спиртовка гарм карда, вобастагии ҳарорати об аз вақти гармкуниро тадқиқ намуданд. Дар асоси натиҷаҳои гирифтаашон, онҳо ба сохтани графики дар расм тасвирёфта шурӯъ карданд. Дар дақиқаи 15-уми гармкунӣ шӯлаи спиртовка хомӯш шуд. Агар шӯлаи спиртовка хомӯш намешуд, дар чанд вақт оби дохили пробирка меҷӯшид. хуб, бинед ки дар график як хел дар як хел вақт, як хел температура чӣ кор карда истодааст, як хел ҳарорат баланд шуда истодааст. Ва мо медонем ки об дар 100 градус меҷӯшад, яъне ки дар ин нуқта об меҷӯшад ва ин нуқта баробаре ҳаст ба 25 дақиқа. хуб, агар мо графикро давом диҳем, ин туре мегирад ба 25 дақиқа. Ва 25 дақиқаро бо ҳамроҳии шумо мо дар ин ҷо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 211. Энергияи гармӣ аз офтоб ба замин бо кадом роҳ дода мешавад? Яъне ки суръати афканишот ба мо дода шуда буд, яъне ки танҳо бо роҳи афканишот. Афканишот мекунад нури офтоб ба замин ва гармиро аз ин ҳодиса метавонем гуфта замин ба худ мегирад. Ва дар машқи 211 ин танҳо варианти А мебошад. Ба машқи 212 мегузарем. Барои гарм кардани металли массааш 0,1 килограмм аз ҳарорати Т баробари 0 градус то Т баробари 40 градус чӣ қадар миқдори гармӣ зарур аст? Гармигунҷоиши хоси металлро 3 баробари 70 ҷойл тақсими килограмм градус, яъне ки ҳарорат қабул кунед. Мо медонем чунин формуларо дорем. Q баробари S гармигунҷоиши хос зарби масса зарби ҳарорат. Яъне ки мо миқдори гармиро метавонем бо ин тарз чӣ кор кунем? Ёбем. Ва дар ин ҷо ба мо дода шудааст C 70 мебошад, ҳамааш дар системаи Си аст ва менависем 0,1 килограмм, ин масса аст ва делта Т мо бошад, агар делта Т баробар аст Т2 минуси Т1. хуб, Т2 минуси Т1 аст ва ин мешавад 40 градус ва 40ро дар ин ҷо мемонем. Ва 4 зарби 7 мешавад 280. хуб, 280 ҷойл мешавад, яъне ки 280 ҷойл чӣ кор мекунад? Гармии лозим аст ки бояд мо то 40 градус металли массааш 0,1 килограммро бо чунин гармигунҷоиш гарм кунем. Ва ҷавоби С-ро бо ҳамроҳии шумо интихоб мекунем. Ҷавоби С-ро интихоб мекунем. Меравем боз ба машқҳои дигар. Ба машқи 213. Барои гарм кардани металли массааш 2 килограмм ҳарорати аз 10 то 100 градус чӣ миқдори гармӣ зарур аст? Гармигунҷоиши металл чунин аст. хуб, мегузарем ба машқи 213. Мо формуларо медонем. хуб, гармиро бояд муайян кунем. С зарби М зарби делта Т мешавад. хуб, С-ро медонем 70, ҳамааш дар системаи Си аст. Массаро медонем 2 ва аз 100 10ро мегирем, мешавад 90. хуб, мешавад 90. Агар ҳама инро зарб кунем, 14 зарби 9 мешавад ба мо 126 килоҷойл. 2600 мешавад ва 126 килоҷойл, яъне килоро 1000ро мо гардонем ба килоҷойл ва 126 килоҷойл мо ҳосил кардем бо ҳамроҳи шумо. Ва Д-ро интихоб мекунем. 214 машқро мебинем. Барои таҷриба муайян шуд ки ҳангоми тағйирёбии ҳарорати металли массааш 2 килограмм аз температураи якум ҳарорати 10 градус то ҳарорати 100 градус миқдори гармии Q баробари 36000 ҷойл сарф шуд. Гармигунҷоиши хоси ин металл чӣ қадар аст? Яъне ки мегузарем машқи 214. Q ба мо дода шудааст. Q ин
36,000 джоуль мебошад, баробар аст ба чанд килограмм. Мо сразу менависем, 10-ро менависем ва 10-ро мегирем, ин мемонад 90. Хуб, ва бояд мо гармигунҷоиши хоси металлро ёбем, яъне ки бояд мо С-ро ёбем. Ва С баробар мешавад ба 36,000. хуб, тақсими 2 зарби 90 мешавад. 1 ба 1 меравад ва 18 тақсими 36 кунем агар чанд мемонад? 2 мемонад ва 200 джоуль мешавад ба мо. Тақсими дар ин ҷо буд ба мо джоуль, тақсими килограмм. хуб, ва ҳарорат 200 джоуль мемонад ба мо тақсими килограмму ҳарорат. хуб, ё келвин. Так, дар ин ҷо бошад, агар ҷавоби Д-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Бинед ки дар ин ҷо келвин дода шудааст ва бо келвин низ мо метавонем ки нависем ё келвин ва ё градус. хуб, машқи 215. ба тариқи таҷриба ошкор шуд, ки ҳангоми тағйирёбии ҳарорати металли массааш 0,1 килограмм аз чунин ҳарорат то чунин ҳарорат миқдори гармии 280 джоуль сарф шуд. Гармигунҷоиши хоси ин металл чӣ қадар аст? Яъне ки боз ҳамин мисол монанди 214 менависем 280 джоуль. хуб, баробар аст ба 0,1 килограмм ин масса ва аз чил 0-ро мегирем, ин мешавад 40 зарби гармигунҷоиши хоси ба баробар астин ба 280. хуб, тақсими 4 7 мешавад, 7 мерасад. хуб, 7,28 тасқут 70 чӣ джоуль тақсими килограмм ва градус мешавад ва ҷавоби Д-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Дар ин низ Д ҳаст. Мегузарем ба машқи 216. ҳангоми ба гази идеалӣ додани миқдори гармии 500 джоуль энергияи дохилии газ то дельта У 300 джоуль тағйири ёфткори иҷрокардаи газро ба муқобили қувваҳои беруна ёбед. Яъне ки мо формула доштем. хуб, Қу баробар аст ба дельта У ҷамъи А. Ин формуларо дар ёд гиред. Ин формула бисёр формулаи зарурӣ аст. хуб, нигоҳ кунед. Ин гармии додашуда ба система ба тағйиркунии энергияи дохилӣ ва кори ба зидди қувваҳои беруна сарф мегардад. Он гармие ки мо ба система медиҳем ба тағйиркунии энергияи дохилӣ ва бар зидди қувваҳои беруна сарф мегардад. хуб, мо энергияи дохилиро бо ҳамроҳи шумо гуфтем, ки кадом энергия аст. Ин дар дарсҳои гузашта буд ва дар ин ҷо мо бояд А-ро ёбем. А-ро агар ёбем, А мешавад Қу минуси дельта У. хуб, ва ин баробар аст аз 500 мо 300-ро мегирем ва ин мешавад 200 джоуль. хуб, 200 джоуль корро иҷро мекунад. Агар мо 500 джоуль энергия диҳем, агар 300 джоулаш ба тағйиркунии энергияи дохилӣ меравад ва 200 джоулаш барои иҷрои кори зидди қувваҳои беруна сарф мегардад. ва ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 217. Агар газ ба муқобили қувваҳои беруна 200 джоуль корро иҷро кунад, миқдори гармии газ ба газ додашуда чӣ қадар аст? Тағйирёбии энергияи дохилӣ чунин мебошад ва ин формуларо низ бо шумо менависем. Қуро бояд мо ёбем. хуб, Қу баробар аст ба дельта У ҷамъи А. Ин формуларо ҳисоба мебарем. 200 ҷамъи 300 ин мешавад 500 джоуль ва 500 ҷоулро ҷавоби Д-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 218. таҳти фишори П баробари 10 килопаскал тағйирёбии ҳаҷми газ ба 0,2 метр куб баробар шуд. Кори иҷрокардаи газро ёбед. Яъне ки боз мо чунин формула дорем. А баробари П, яъне ки фишор зарби тағйирёбии ҳаҷм. хуб, тағйирёбии ҳаҷм. Чунин формуларо мо доро мебошем. Ин
фишор 10 килопаскаль мебошад ва зарби 0,2 метри кубӣ мешавад. Метри кубиро бо паскаль зарб кунем агар бо фишор, ин мешавад ҷоул. Ҷоулро менависем ва ин килоҷоул аст дар инҷо. Хоб килоро менависем, 10 зарби 0,2 ин мешавад 2 килоҷоул корро чикор мекунад, иҷро мекунад ва ҷавоби Д-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 219. Ҳангоми гарм кардани газ кори 2 килоҷоул иҷро шуд. Агар фишор 10 килопаскаль бошад, тағйирёбии ҳаҷми он чӣ қадар аст? Яъне ки ин ба монанди машқи 218 ва мо сразу метавонем ҷавоби А-ро чикор кунем, интихоб кунем. Агар дар 0,2 метр куб бо чунин 2 килоҷоул иҷро карда шуд агар ва низ дар 2 килоҷоул чунин ба чунин объём ҳаҷми гази мо чӣ кор мекунад? Тағйир меёбад. Ба машқи 220 мегузарем. Газе ки таҳти фишори П баробари 2 зарби 10 дараҷаи 5 паскаль воқеъ аст, дар раванди васеъшавии изобарӣ кори А баробари 50 ҷоулро иҷро кард. Тағйирёбии ҳаҷми газро ёбед. Яъне ки боз ба мо пурсида истоданд ки дар ин ҷо раванд изобарӣ ҳаст, изобарии фишор доимӣ аст. Хоб константа мешавад ва дар ин ҷо мо дорем ин машқи 220 аст. А баробар мешавад ба П зарби делта, яъне ки чӣ ба мо тағйир меёбад? Ҳаҷм. Хоб ва бояд мо чӣ кор кунем? Ҳаҷмро ёбем дар ин ҷо. Ҳаҷмро агар мо ёбем ва тағйирёбии ҳаҷмро А тақсими фишор мешавад. Яъне ки кор тақсими фишор, кор ба мо 50 ҷоул аст ва фишор бошад агар 2 зарби 10 дар дараҷаи 5. Хоб тақсим мекунем, мешавад 25, яъне ки 25 зарби чанд? Зарби 10 дараҷаи минуси 5 метри кубӣ мешавад. Ва ин ҷавоби Д аст. Мо ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. 221 савол. Кадом моддаҳо шакл ва ҳаҷми худро нигоҳ медоранд? Нигоҳ кунед. Танҳо моддаи сахт яъне ки намедоранд. Хоб танҳо моддаи сахт шакл ва ҳаҷми худро чӣ кор мекунад? Нигоҳ медорад. Газҳо бошанд агар шакл ва ҳаҷми худро нигоҳ намедоранд ва ҷавоби Д-ро интихоб мекунем. Моддаҳои моеъ ҳаҷми худро нигоҳ медоранд, вале шакли худро тағйир дода метавонанд. Моддаҳои сахт ва моеъҳо, яъне ки моддаҳои сахт бо як бори дига мегӯем ки шакл ва ҳаҷми худро нигоҳ медоранд. Моддаҳои моеъ ҳаҷми худро нигоҳ медоранд, вале шаклашонро нигоҳ намедоранд. Газҳо бошанд агар метавонанд ки ҳам шаклашонро нигоҳ надоранд ва ҳаҷмашонро низ метавонанд ки нигоҳ надоранд. Мегузарем ба машқи 222. Ҷисмҳои сахт гудохта мешаванд, чунки зарраҳои ҷисмҳои сахтро тарк мекунанд? На. Андозаи зарраҳо кам мешаванд? На. Панҷараи кристаллӣ вайрон мешавад. Яъне ки панҷараи кристаллии ҷисм агар вайрон шавад, ҷисмҳо чӣ мешаванд? Гудохта мешаванд. ҷавоби С-ро интихоб мекунем. Энергияи потенсиалӣ дар ин ҷо ягон ролро намебозад. Графикҳои вобастагии тағйирёбии ҳарорати об, эфир, спирт ва қаллагӣ аз вақт нишон дода шудаанд. Кадом график тағйирёбии ҳарорати обро нишон медиҳад? Яъне ки мо медонем ки об дар 100 градус меҷӯшад ва ин графики 2 мебошад. Ва дар машқи 223 мо А-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 224. Хоб моддаеро нишон диҳед ки дар оби ширгарм гудохта мешавад. Оби ширгарм ин ҳарорати аз 25 градус метавонем гуфта ба монанди 25 градус аст, яъне ки наздик ба 25 градус аст. Ва дар ин ҷо мебинед ки танҳо ҳарорати гудозиши Цезий ба 29 градус баробар аст, яъне ки наздик ба ҳарорати оби ширгарм. Калий бошад агар ба 70 градус. Не, ин оби хело ҳам гарм мебошад 70 градус. Ва мо калийро гирифта наметавонем, аз ҳамин сабаб танҳо Цезийро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 225. Раванди мубаддалшавии буғ ба моеъ чӣ ном дорад? Яъне ки конденсатсия. Бояд ин чизҳоро шумо аз ёд донед. Мо ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. 226.
раванди мубадалшавии моеъ ба буғ чӣ ном дорад? Буғ ҳосилкунӣ ҷавоби б-ро интихоб мекунем. ин саволҳоро бояд шумо аз ёд донед. Хуб, ва буғҳосилкунӣ чист? Конденсатсия чист? Инҳоро бояд шумо низ фаҳмед ва ё метавонед ки дарсҳои теорияи моро тамошо кунед. Раванди мубадалшавии моеъ ба ҷисми сахт чӣ ном дорад? Сахтшавӣ. Хуб, ҳамаи мо медонем ва ҷавоби д-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Машқи 228. Буғҳосилкуние ки дар сатҳи болои моеъ ба вуҷуд меояд чӣ ном дорад? Яъне ки ин мешавад бухоршавӣ. Агар дар сатҳи болои моеъ агар буғҳосилкунӣ шурӯъ шавад, ин мешавад бухоршавӣ. Хуб, бухор мешавад баъз аз ин. Ва ҷавоби б-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. 229. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда миқдори гармиеро ёбед, ки барои дар ҳарорати доимӣ ба буғ табдил додани об зарур аст. Яъне ки бояд мо гармиеро ёбем, ки обро ба буғ чӣ кор кунад? Табдил диҳад. Яъне ки буғҳосилкунӣ. Гармии хоси буғҳосилкунӣ, яъне ки гармиеро ки ба мо дар кор мешавад, ки обро чӣ кор кунад? Ба буғ табдил диҳад. Ин миқдори гармиро бояд мо ёбем. Ва ин буғҳосилкунӣ, яъне гармии буғҳосилкунӣ бо чунин формула ишора меёбад, яъне ки R зарби M аст. Яъне ки дар ин ҷо R ин мешавад гармии хоси буғҳосилкунӣ, бо ҳарфи R ишорат мекунад. Хуб, ва массаи об низ чӣ шудааст? Дода шудааст. Ва мо дар ин ҷо мемонем ин рақамҳоро ҳамаш дар системаи Си мебошад ва зарб мекунем. 2 зарби 10 дараҷаи 6 зарби 1 килограмм. Яъне ки дар ин ҷо ҷоул ба килограмм дода шудааст. Хуб, килограмм ба килограмм меравад, танҳо ҷоул мемонад ва 1 зарби 203 мешавад, зарби 10 дараҷаи 6 ҷоул. Ва ҷавоби д-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Яъне ки дар ин ҷост ҷавоби д. Ҳангоми пурра сӯхтани чӯби хушк ки массаш 5 килограмм чӣ миқдор гармӣ хориҷ мешавад? Гармии хоси сӯзиши чӯби хушкро ку баробари 1 зарби 10 дараҷаи 7 ҷоул тақсими килограмм қабул кунед. Яъне ки дар ин ҷо мешавад теплота сгорания, да, удделение теплота сгорания мегӯянд ва ё удделение теплота испарения мешавад. Хуб, ва дар машқи 230 формулаи мо ҳаст баробари чӣ қу зарби М. Яъне ки мо миқдори гармиро барои сӯхтани 5 килограмм чӯби хушк меёбем. Дар ин ҷо ҳамаи онҳо дода ҳамаи бузургиҳое ки ба мо зарур аст дода шудаанд, ку баробари 1 зарби 10 дараҷаи 7 ҷоул тақсими килограмм мебошад, зарби 5 килограмм. Хуб, ва ин мешавад 5 зарби 10 дараҷаи 7 ҷоул. Ва ҷавоби С-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 231. Ҳангоми пурра сӯхтани чӯби хушк миқдори гармии чунин миқдор хориҷ шуд. Массаи чӯб чӣ қадар аст? Гармии хоси сӯзиши чӯби хушкро ба чунин адад қабул кунед. Ва дар ин ҷо мо формуларо менависем ва ку баробари куи майда зарби М мешавад ва ба мо дода шудааст ҳангоми пурра сӯхтани чӯби хушк миқдори гармии ин чӯби хушк ҳангоми сӯхтан дода шудааст 5 зарби 10 дараҷаи 7 ва ин баробар аст ба 1 зарби 10 дараҷаи 7 зарби М. Яъне ки мо метавонем гуфтагим 5 килограмм аст ва ҷавоби С-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем ба монданди ин мисол аст. Хуб, мегузарем ба машқи 232. Бо ёрии асбоби махсус дар лабораторияи физикӣ гармии хоси сӯзиши баъзе моддаҳоро муайян намуданд.
برای پراسختن کراسین چی مقدار گرمی صرف شده است؟ یعنی که با همون فرمولا رو می نویسیم Q برابر Q خورد ضرب M و از дода шудаҳои карасин истифода бурда мо чиро меёбем? Гармиро меёбем. Хуб, ман ҷус мемонам, метавонед ки дар камед нависед ҷавоб чанд мешавад. 233 машқ. Маълумоти ҷадвалро истифода бурда наймии нисбии ҳаворо дар ҳарорати 19 градус муайян кунед. Хуб, ҷадвал ба мо дода шудааст. Хуб, бинед ки наймии нисбии ҳаво бо ҳарфи фи ишорат мешавад. Бо ҳарфи фи ишорат мешавад ва ин баробар аст ба P. P нулевой зарби чӣ мешавад? P P парсиалӣ дар инҷо мешавад ва P нулевой. Яъне ки фишори буғи сер насишни пар мегӯянд, тақсими насишни пар мешавад ва дар инҷо фишори парсиалӣ мешавад дар боло ва зарби чанд сад фоиз. Ин ҳаст, агар хато накунам. Хуб, ҳозир бо мебинем, агар ҷавоб туғри барояд, агар яъне ки мо формуларо чӣ кор кардаем, туғри навиштаем бо ҳамроҳи шумо. Фишори парсиалӣ яъне ки дар сурат аст ва фишори буғи сер яъне ки насишни пар ҳамвақт дар поён меояд ва ин бо P0 ишора карда мешавад. Хуб, биёед мемонем ва мебинем ки чӣ ҳосил мешавад. P парсиалии мо ин ҳаст дар 19 градус 1,1 килопаскал. Килопаскал ба килопаскал меравад, ихтисор мешавад. 1,1-ро мемонем, тақсими чанд? 2,2. Тақсими 2,2 зарби 100%. Ва ин мешавад 0,5 зарби 100% мешавад ва ин мешавад 50%. Хуб, чунин ҷавобро мо дорем ва ҷавоби С-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Хуб, боз бинед ин формуларо бояд чунин формула дуруст бошад, барое ки мо ёфтем ҷавоби мо туғри баромад ва ҷавоби додашудаи дар ин машқ бо ҷавоби ёфташудаи мо мувофиқат мекунад ва ҷавоби С-ро бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 234. дар машқи 234 гуфта шудааст ки бо ёрии асбобҳои махсус дар лабораторияи физикӣ гармии хози сӯзиши баъзе моддаҳоро муайян намуданд. Массаи гази табиӣ дар ин таҷриба истифодашударо ёбед. Яъне ки боз ҳамун формуларо истифода мебарем. Машқи 234 Q баробар аст ба Q зарби M. Ба мо гази табиӣ дода шудааст. Хуб, медонем массаашро бояд ҷӯбем. Миқдори гармие ки хориҷ мешавад барои сӯхтани 1 килограмм чӯб ба мо дода шудааст. Дар инҷо менависем 8 то 8 зарби 10 дараҷаи 7 баробар аст ба гармии хоси сӯзишворӣ 4,4. Хуб, зарби 10 дараҷаи 7 зарби M. Хуб, мо инро навистем бо ҳамроҳи шумо ва Mро аз инҷо меёбем. Агар Mро ёбем, агар инҳо ҳамашон чӣ мешаванд? Ихтисор мешаванд ва дар инҷо мемонад тамагӣ 2 ва ин баробари 2 килограмм мешавад ва ҷавоби А-ро дар машқи 234 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 235. Барои пурра ба буғ табдил додани массаи муайяни об миқдори гармии чунин мегаҷоул сарф шуд. Миқдори гармие ки дар ҳарорати ҷӯшиш ба буғ табдил додани об талаб шуд чунин мебошад. Чӣ қадар миқдори гармӣ танҳо барои ҷӯшондани об сарф шуд? Яъне ки бояд мо ёбем миқдори гармие ки танҳо барои ҷӯшидани об сарф шудааст. Хуб, ва аз инҷо мо чӣ кор мекунем бо ҳамроҳи шумо? Агар бинем ки миқдори гармие ки дар ҳарорати ҷӯшиш ба буғ табдил додани об талаб шуда, ки дар инҷо аллакай ба буғ об табдил меёбад, ба мо ин гармӣ лозим нест. Мо бояд ёбем ки чӣ қадар гармӣ танҳо барои ҷӯшондани об сарф шуд. Яъне ки ин тамоми гармӣ аст. 2,72. Хуб, ин тамоми гармӣ аст. Ӯ баробар мешавад ба чӣ? Бояд мо Q1-ро ёбем. Хуб, Q1-ро агар ёбем, агар ин Q1
ҷамъи кӯи ду мешавад. хуб барое ки ин ба буғ табдил медиҳад ва ин то яъне кӯи як обро аввал меҷӯшонад ва кӯи ду чӣ кор мекунад ба буғ табдил медиҳад ва ин ҳаст кӯи пурра ва аз ин ҷо мо бояд кӯи якро ёбем. кӯи як мешавад баробар кӯ минуси кӯи ду. хуб агар дар ин ҷо монем чанд мешавад? 272 мегаҷоул дар ин ҷо низ мегаҷоул аст минуси 203. хуб ин 0.42 мегаҷоул мешавад. хуб ва мо ҷавоби аро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 236. барои пурра ба буғ табдил додани оби массааш муайян миқдори гармии чунин сарф карданд. танҳо барои ҷӯшонидани об миқдори гармии чунин сарф шуд. барои буғ табдил додани об дар ҳорати ҷӯшиш чӣ қадар миқдори гармӣ сарф мешавад? яъне ки боз ҳамин формуларо истифода мебарем. бояд мо кӯро ёбем. хуб ку баробар мешавад ба кӯи як ҷамъи кӯи ду ва мо чӣ кор мекунем? 272 мешавад. не бояд мо кӯи дуро ёбем. хуб дар ин ҷо гуфта шудааст ки барои ба буғ табдил додани об дар ҳорати ҷӯшиш чӣ қадар миқдори гармии кӯи ду сарф мешавад? яъне ки бояд мо аввал кӯи дуро ёбем. кӯи ду баробар аст ку минуси кӯи як. хуб ва аз ин ҷо агар мо тарҳ кунем агар боз ҳамон миқдори гармиро мебинем, яъне ки 203 мегаҷоул мешавад ва ҷавоби аро интихоб мекунем. ин ба монанди машқи 235 буд ва мегузарем ба машқи 237. ба чӯйники оҳанин об рехта шудааст. миқдори гармии қабулкардаи чӯйник кӯи як баробари 200 килоҷоул ва миқдори гармии қабулкардаи об то ҷӯшидан ба чунин килоҷоул баробар мебошад. миқдори умумии гармии ба чӯйники обдор додашударо муайян кунед. яъне ки мо бояд кӯи умумиро ёбем. кӯи умумӣ ин мешавад кӯи як ҷамъи кӯи ду. яъне ки ҳам аз чӯйник ва ҳам аз обро бояд мо дар якҷоягӣ чӣ кор кунем? умумии гармиро муайян кунем. ва 200 килоҷоул ҷамъи 3700 килоҷоул. ино якхела мебошанд. ва килоҷоулро аввал мо дар ин ҷо менависем ва 200 ҷамъи 700 ин мешавад 3000 чанд 900 килоҷоул ва ҷавоби д-ро ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. хуб дар ин ҷо мо дарсро ба охир мерасонем. хуб хайр то дарсҳои оянда.